салом алейкум мардуми тоҷик, тамошобинони канали Хоҷи Аъло. Имрӯз 27 июл дар деҳаи Чоркӯҳ дар назди Майский қирғизҳо аз пеши худашон бе ягон хел иҷозат девол карда истодаанд. Дар хатти марз, дар ҷое ки супорни территория мебошад, дар он ҷо бе ягон хел иҷозат девол карда истодаанд ва ин деволро бошад ҳам 1.5 метр ба берун бароварда девол кардаанд. Ва ин якумин маротиба нест. қирғизҳо чанд маротиба шартномаро вайрон карда истодаанд. Аз пеши худашон дар ҷоҳои супорни территория хоҳанд сохтумон мекунанд ё ягон кори дигар. Вақте ки мисол меорем дар Қумазор, вақте ки сокинони деҳаи Чоркӯҳ дар он ҷо рафта тозагӣ карда истода буданд, сарбозони қирғиз омада иҷоза надода ва гуфта буданд ки дар он ҷо супорни территория мебошад ва имрӯз бошад худи қирғизҳо дар ҷои супорни территория девол карда истодаанд. Шумо чӣ фикр доред? Албатта фикри худатонро дар зери комментариям нависед. Баъди 1-2 рӯз наворо дар канал мепартоям чӣ хел қирғизҳо мошинҳои техникияшонро ва мошинҳои ҷангиашонро дар Майский оварда пинҳон кардаанд ва дар куҷо қирғизҳо акоб кофта истодаанд. Наворашро баъди 1-2 рӯз дар канал мегузорам, албатта интизор шавед. Марҳамат, наворро то охир тамошо кунед.